دوستان عزیز، میخواهید که زبان روسی را خیلی زود آموزید. این طور باشد از اودیو کتاب ما استفاده برید و با کمک این کتاب زبان روسی را آموزید. کتاب ما از گراماتیک، словарь، разговорник، دیالوگ ها با زبان تاجیکی و با زبان روسی عبارت است. کتاب برای همه تلفن می شود: اندروید، آیفون، پلانشت و حتی که در کامپیوتر نیز استفاده برده می توانید. اگر خواندن کتاب به شما معقول نباشد، اگر شما می توانید اودیوی او را گوش کرده این کتاب را پر آموزید. برای خریداری کردن این کتاب به همین نامری که در اکران معلوم است با طریق واتساپ، تلگرام، ایمو، وایبر مراجعت کنید. اگر معلومات به شما کم تری کند، سلکه که در اپیسانی انا همین ویدیو هست از همونجا شما درباره کتاب پر معلومات گرفته می توانید. ما انتظار درخواست های شما هستیم. السلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال ما و به درس زبان روسی ما. امروز درس دویومی ما که زبان روسی را از نو تیز و آسان می آموزیم گفته نامیده بودیم. درس دویوم است و در این درس ما با شما часть речи, имя существительное и саволҳои кто, что, чӣ тавр истифода бурда мешавад ва умуман чӣ ҳаст ин дар бораи ана ҳамино гузашта, яъне омӯхта мегузарем. хуб, агар шумо дар канали мо аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписатро пахш кунед ва агар видео маъқул шавад, дар охир метавонед лайк монед. хуб, тайёр бошед, рафтем. хуб, дар ин ҷо дар экрани шумо части речи маълум аст, морфология мегӯяд. дар ин ҷо ҳама чизҳое ки ҳозир бо шумо дида мегузарем ба забони русӣ ва ба забони англисӣ аст. ман ба забони тоҷикӣ тарҷума мекунам. афсус ки ба забони тоҷикӣ нест ягон чиз ва ман барои ҳамин аз китоби англисӣ истифода бурда истодам. шумо дар ҳарфҳои англисӣ ки дар ин ҷо навистагӣ аст аҳамият натиҳед. ва бубинед, якум имя существительное. имя существительное ин исм мешавад ба забони тоҷикӣ ва ба саволҳои кто ва что ҷавоб медиҳад. мо ҳозир баъд аз инҷа ман просто абзор да шумо маълумот медиҳам ва баъд аз оне ки абзор маълумот дода шудам, ман ҳамин саволҳои кто ва что чӣ хел истифода бурда мешавад ва бо умуман кто дар куҷо ва что дар куҷо ҳамашро дида мегузарем. хуб, имя предлагательное ин сифат ба забони тоҷикӣ тарҷума мешавад сифат. хаб ба саволҳои какой, каков ва чей ҷавоб медиҳад. албатта дар дарсҳои дигар инҳоро дида мегузарем. хуб, сеюмаш имя числительное. бинед, ман нагуфтам части речи морфология дар забони русӣ 10 то аст. 6тааш асосӣ ва 4таи дигараш кӯмакчӣ, яъне ёрдамчӣ ба ҳисоб меравад, ёридиҳандаҳо. хуб, сеюмаш гуфтем имя числительное. ин сон ба забони тоҷикӣ тарҷума мешавад. сон яъне дар бораи рақамҳо сон, яъне чанд то аст, чӣ қадар ҳаст гап меравад. хуб, ба саволҳои кто, сколка и который хуб ҷавоб медиҳад. хуб, баъдангиш чорумаш мешавад местоимение. местоимение ин ҷонишин ҳаст, яъне ҷонишинҳои шахсӣ. бинед, ба саволҳои кто, что, какой, каков, чей, сколка, который ҷавоб медиҳад ва инро низ дар дарси дигар низ дида дар дарсҳои дигар дида мегузарем. хуб, глагол феъл ба саволҳои что делать и что сделать ҷавоб медиҳад. хуб, шашумаш, яъне охиронги ки главный ба ҳисоб меравад наречие, зарф ба ҳисоб ба забони тоҷикӣ тарҷума мешавад зарф. ва зарф ба саволҳои как, когда, куда, где, почему, зачем и так далее ҷавоб медиҳад ва умуман дар бораи ҷой гап меравад. хуб, 4та кӯмакчӣ аст дар ин ҷа, ёрдамчӣ, он чизҳое ки ёрирасон ба ҳисоб меравад. ба ҳамун 6та асосӣ ёрдам мекунад. 6 части речи ки дар боло дидем ёрдам мекунад. ин предлог, союз, частица и междометие.
хуб пешоянд, пайвандак, частица нест. Инам частица ба забони тоҷикӣ қариб ки нест, аммо тарҷума мекунанд баъзе ҷойҳо ба. Ин низ як кӯмакчи бар ин. Ба ҳамун саюз бениҳоят ҳардуи онҳо ба якдигар сахт яъне ба якдигар сахт чӣ доранд, наздикӣ доранд ва саволҳое ки ба саюз истифода бурда мешавад, ба ҳамун частица низ истифода бурда мешавад. Ва миждаимети ин он ибораҳо, он саволҳое ки он чизҳое ки ҳис ҳаяҷонро нишон медиҳад, яъне маълум мекунад, ба гурӯҳи миждаиметӣ дохил мешавад. Хуб, шашташро абзор дидем. Ин абзор буд ва дар дарсҳои дигар иншоалло ҳамаашро дида мегузарем. Хуб, акнун мо бо шумо ҳозир саволҳои кто ва что, имя существительное, яъне исм ки ба ду савол кто ва что ҷавоб медиҳад, ҳозир бо шумо дида мегузарем. Хуб, кто чӣ аст ва что чӣ аст? Хуб, кто, аввал бояд мо ҳаминро бубинем. Кто ин чӣ? Бахшиш, кто ин кӣ, яъне ба он предметҳое ки ҷон дорад истифода бурда мешавад. Например, ба одам, ба ҳайвонҳо истифода бурда мешавад. Хуб, что бошад? Ин ба предметҳое ки ҷон надорад истифода бурда мешавад. Хуб, бинед, кто он? Кто он? Мебинем? Хуб, кто он? Ӯ кист? Ёки кто они? Онҳо киянд? Умуман дар забони русӣ савол бо мисол дар забони тоҷикӣ мо мисол ҳайвонҳоро кӣ гуфта, яъне шумо ёки кӣ намегӯем ва чӣ мегӯем. Дар забони русӣ бошад ба ҳайвонҳо низ кто истифода бурда мешавад. Например, кто это? Кто это? Ҷавоб медиҳед, это собака. Это собака. Что это гӯедагар намешавад. Дар ин ҷо шумо бояд барои ҳайвонҳо истифода бурдани бошед ҳам шумо кто это гуфта ҳатман шумо кто гуфта истифода бурданатон лозим. Хуб, дигараш что гуфтем ба предметҳои ҳозир боз якчанд саволҳо ки мебинем. Хаб биёед пурратар бинем. Например, кто это гуфтем. Кто это? Савол дод ва шумо ҷавоб медиҳед. Это Наташа. Наташа. Это Наташа. Ин Наташа аст. Ва акнун гапро давом додан шарт нест. Хуб, вақте ки шумо дар бораи анаму Наташа пурсед ки ӯ чӣ кор карда истодааст, шумо яъне чӣ хӯрда истодааст ё чӣ нӯшида истодааст гӯедагар, кто Наташа пиёд намегӯед. Дар ин ҷо шумо шторо истифода мебаред, барои он ки что ба предметҳои беҷон истифода бурда мешуд. Яъне что пиёд Наташа. Что пиёд Наташа? Яъне Наташа чӣ нӯшида истодааст. Албатта дар ҳамин ҷо бисёро хато мекунанд. Вақте ки мо курсҳои забони русӣ мегузаштем, ҳамин ба бисёриҳо хато мекарданд. Яъне дар ин ҷо гап дар бораи одам рафта истодааст гуфта. Не, гап дар бораи одам нарафта истодааст. Дар ин ҷо гап дар бораи чӣ хӯрдан, чӣ нӯшидан, дар бораи ҳамин нӯшидан рафта истодааст. Ва мо дар ин ҷо что бо что савол медиҳем. Ҳатман шумо бояд ҳамин чизро
дарк кунед ва ба хатогӣ роҳ надиҳед, ки дар вақте ки гап дар бораи акнун ягон шахсро дар дурун мемонед, лекин шумо бояд донед ки гап дар бораи чӣ рафта шудааст ва аз рӯи ҳамон савол бояд шумо монед. Ва што гуфтем? Што ба предметҳои ки ҷон надорад истифода бурда мешавад. Што это, например, што аз поён, што это савол додед, ҷавоб додан мумкин. Это наш дом, ин чиз, ин хонаи мост. яъне ягон проектчая нишон метед ё ягон сурата нишон метед ва дар ҳамин ҷо сурати хонатона гуфта истодааст ки ин чист, гуфта истодааст ки ин хонаи мост, яъне хонаи мо. ё ки бинед, што дар ин ҷо наст аҳамияте, што ти еш, што ти еш, ту чӣ хӯрда истоди. Бахшиш, ту чӣ мехӯрӣ, ту чӣ мехӯрӣ. Ман бахшеш ба тарҷумааш хато кардам. Ту чӣ мехӯрӣ? Ва мегӯяд ки я ем суп, я ем лепёшка, я ем бо плов, я ем шашлик. ин тарафаш ба ҳамон аппетити шумо вобастагӣ дорад. албатта боз бахшиш мепурсам ки ба тарҷумааш хато кардам, зеро ки дар забони тоҷики сал хато мекунем. асос дар забони русӣ навистан ба шумо нишон додан хато накунам, ҳамин дигараш мешавад. хоб барои ки ман промояда шумо нависта рафта истодам. хоб фаҳмидед, ман фикр мекунам ки фаҳмидед, кто ба предметҳои ҷондор, што бошад ба предметҳои ҷон, яъне беҷон. яъне он чизҳое ки стол, стул, компютер, телефон, хона, кӯча, мошин, дигар чизҳоям мо бо што истифода мебарем ва бо што савол медиҳем. дар бораи одам, ҳайвон гап равад, агар мо ktoро истифода мебарем ва бо kto савол медиҳем. ҳама бо диққатона ҳаминро видеоро то охир дида бошад хеле хуб, ва агар нафаҳмида бошед ҳатман такрорам бинед, зеро ки ин дар дарси якум, дуюм осонтар аст ва дарсҳои дигар бениҳоят ба шумо душвор мешавад, агар ҳозир шумо инро хуб дарк накунед. Агар такрор мекунам боз як бори дигар, такрор модари дониш аст. kto ба одам ва ҳайвонҳо истифода берда мешавад. Што ба он чизҳое ки предметҳое ки ҷон надорад. Телефон, ноутбук, наушникҳои шумо ё хонаи шумо, квартираи шумо, мошини шумо, чизе ки доред, ҷон надорад, гап намезанад, хун надорад, хулас он чизҳоро шумо бо што истифода бурда савол медиҳед. хуб, хеле хуб, ва дарси имрӯзаи мо хеле кӯтоҳак буд ва бо ҳамин ба охир мерасад. савол дар бораи дарс бошад, агар дар комментария нависед, ман хеле хурсанд мешавам ҷавобҳои шуморо, яъне саволҳои шуморо хонда ва умуман ягон чиз бошад, агар бениҳоят хурсанд мешавам ва шумо фикрҳои шумо ба мо мотиватсия медиҳад. хулас ман дар охир бисёр гап намезанам. аввал ташаккур ки дар дарси якум ҳама лайк мондан ва қариб 100 лайк шуд ва дар як рӯз зиёда аз 1,5-2,000 просмотр гирифт. ташаккури зиёд, ва барои ҳамин ҳам ман дарси дуюмашро запс кардам ва худо хоҳад дигарашро низ запс мекунем. хуб, то дарсҳои дигар дар паноҳи худо бошед. хайр, то боздид, хайр.